яке аз рукунҳои асосии зиндагии зану шавҳар ин эҳтиром ва ҳамдигарфаҳмии миёни якдигар буда, маҳз ҳамин ҳарду мафҳум ба мустаҳкамӣ ва ибратомӯз будани оила сабаб мегардад. надонистани қадру қимат чӣ аз тарафи мард ва чӣ аз тарафи зан боиси муноқишаву ҷанҷолҳо ва шикасти зиндагӣ мегардад. ҳамзамон чунин равишҳои зиндагӣ дар баъзе маврид ба фоҷиа, аниқтараш ба марги нафаре боис мегардад. ҳодисаи кушторе ки моҳи декабри соли 2020 дар ноҳияи Файзобод ба амал омадааст, гуфтаҳои болоро тасдиқ мекунад. Зоиров Аҳлиддин соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи кӯчаи Файзалӣ Қурбоналии ноҳияи Файзобод буда, пеш 3 маротиба барои содир кардани ҷиноятҳои гуногун адои ҷазо намудааст. ин навбат бошад барои содир намудани ҷинояти махсусан вазнин одамкушӣ боздошт гардидааст. боздоштшуда бо Шаҳруванд Қурбонзода тахминан хонадор шуда соҳиби як фарзанд мегардад. пас аз фарзанддор шудан ӯ моҳи ноябри соли 2020 аз ҳамсараш ҷудо шудаву пас аз чанд муддат боз бо собиқ ҳамсараш робитаро барқарор мекунад. ҳамин тариқ огоҳӣ пайдо мекунад, ки собиқ ҳамсараш бо худ маблағи калони пулӣ дорад. дарҳол нақшаи аз ҳаёт маҳрум намудани ӯро кашида, ӯро барои вохӯрӣ ва сайру гашт ба талу теппаҳои қисмати шарқии ҷамоати шаҳраки Файзобод даъват мекунад. пас аз ба ҷои хилват расидан дарҳол аз паи нақшаи ҷиноятии худ мегардад. ҳамин тариқ якбора ба ӯ ҳамла карда, ӯро аз баландии тахминан 6 метр тела дода ба поён афтонидааст ва боз ҳаракатҳои ҷиноятии худро идома дода, охиринро бо рӯймоли сараш вуқӯъ карда ба қатл расонидааст. пас аз анҷом додани ин амали даҳшатовар 5000 сомонӣ ангуштарин ва телефони мобилии марҳумро гирифтаву барои рӯйпӯш кардани ҷинояти содиркардааш ҷасадро зери хок кардаву ҷои ҳодисаро тарк мекунад. ҳафтаи сипаришуда суди Олии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ бо айбдории Зоиров Аҳлиддинро баррасӣ намуда, бо дар назардошти ҳолатҳои вазнинкунандаи ҷазо нисбати номбурда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 28 сол таъин намуд.